У тебя что болит? Жопа. О, тихо, тихо, тихо. Ну как, Легче? Лучше. Лучше. Отпустила, да? или нет? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом худро ба кулли мардум ва кулли мардуме, ки моро тамошо медоранд, мерасонем. Боварии комил дорам, ки ҳамат хубакен, тенҷакен, саломатен. Бозам имрӯз меҳмон дорем. Дар меҳмони мо, иншолло, дар О, сабр кунед, сабр кунед, дӯстора, ман сюрприз кардагем. Марҳамат, рафтем. Меҳмони мо да як бародар омадаген, нигаҳаш кард. Машаалло, и паҳлон нест. Ҳамин акҷо мешавад Тоҷикистона? Ай, Чомансур. Ай, Шомансур. На, и бародари мо бемор нест. Мо як бемори дигар дорем, иншоаллоҳ. Хай, худаш нақл менам. Мерем ба пеша. Ина рафиқи мо. Вставай, Андрей. Я буду Андрей. говорить. У тебя что болит? Жопа. Нет. Посерьезно. А, ну седалищный нерв зачем? Седалищный нерв дармегна, кунушкати, мёнушкати. Вот привезли его к этому, к нашему другу, чтобы все это проверить. Вот мой товарищ Андрей. У него болит вот правая, левая сторона. Сидящий нерв, да? Сидящий нерв. Нерв защемил, да. Поясница, Тянет. ногу тянет. Тянет и Давно положено. был, да? Ну, уже месяц, наверное. Месяц. О, нигоҳ ки, бародари азиз, хай, и бародаро овардаган, хай, шояд ҳамкоршон боша, ҳамкор Ҳамкор. ҳамкоршон буда. Алҳамдулиллоҳ, и шифо аз ҷониби Аллоҳ. Худованд мегӯяд, ки иззатат бита, ягон бандаш иззата гирифта наметавонад. Иншоаллоҳ, боварии комил дорам, ки мо агар ҳамин хел дуои шумо, ҳамин хел дуои нектун боша, иншоаллоҳ, мо ба қувваи баланд мерасем, худо хоҳад. Ҳаракат кунед, дуои нектунам фуромӯш накунед, ҳатман дуо кунед, ки беморое, ки пеши назди мо мебиёянд, Худованд шифои комилшон битад, ки мо ҳамин хел оста бародарое, ки ҳастанд, ки мақсад ин оли беҳад бисёр омадесанд, ай Ӯзбекистонам, Қирғизистонам, Қирғизистон бисёр омадест, ай ина Беларусия омада, якҷо мешаванд. Я Воронеж. Воронеж. Не, там Москва русский, был. Короче, да, хай, короче, ҳами хеле хеле бисёр омадесанд. Фақат дуогӯ бошед, дуои нектона фуромӯш накунед. Иншоаллоҳ, ҳаракат кунед, ки мо дар назди ҳамё мо бояд сарбаланд бошем, номи Тоҷикистона бардорем, парчами Тоҷикистона бардорем. Алҳамдулиллоҳ, нияти мо ҳамия, ки дар назди дигар миллатҳо мо миллати тоҷика бардорем. Дуои нектона фуромӯш накунед. Алҳамдулиллоҳ, мози бародар кабо далш кадиш гап мезанад, ростига бо ки лалша хушрӯ кадишон гап мезанад, мефаҳмад. Хай, короче, чӣ мекунем? Снимать кунем, ложить, тамом. Снимаю? Да, сними. Это снимай. Ну, приспустить надо. Не, вообще сними его. Вообще сними лучше. Сними. Вот. И расстегни. Все, Ложи. ложи. Голова туда, ноги сюда. Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Почош калте, бародаро, дидестен, чӣ пош калте омадага, кашидага, тарафи чапша кашидага. Чё, боль есть? Ах, бля, Вот. Здесь как? Здесь нормально. Здесь нормально. Здесь? Ну, терпимо. Терпим, есть, да, короче? Вот. Есть? Где болит, Андрей, говори. Да. Вот. Вот это? Да. Вот право нажимать. Не знаю, вы тяжелый, поднимаю, не знаю, что Ну, случилось. Да, может, краску поднимали. Вот, вот так. Физически тяжело. Да. Можешь. Сейчас. Здесь есть боль? Ну, нет, нормально. Здесь нормально. Значит, Тихо, тихо, тихо. Расслабь, расслабься. Расслабься, Андрей. Расслабь. Андрей. Андрей. Чуть-чуть нормально. Бисмилля. Подними. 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 На, положи. Вот. Ҳозир Андрео нишон метиҳем. Барои кала қатила габичкан, бачо. Оҳ, тихо, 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 расслабься. Ток бьешь, да? Даешь ноги ток? Только Механди, а? Навбати ро мерасонам. Фигрез ватиша. Да. Уже ток ҳасташ бисёр шуда. Так, ты, брат, худой. Нормально. Давай еще подними. Арджуман. Куда? Чё? Арджуман. Вот так, блядь. Короче, стумошам уже смешно шаган. Я когда уже рафтага тарафи рост рафтага. Бисмилла. Подними ногу. Право. Куда? Право ногу. Поднимай ногу. Сюда? Не, не, право. Вверх, вверх. А, поднимай. да? Вверх, вверх. Ровно, ровно. Вот так. Давай сюда. Бисмилла. Давай, еще подними. Поднимайся. Не, ноги, ноги. Ноги подними, ногу подними. Эту? Не, левую. Право, право. Правую, да. Да, еще, еще подними. Еще выше, выше. Сколько можешь поднимай. Ох, Ровно. Брыкшам, Таня, брыкшам, не Вот. Ровно поднимай его. Все, на коленке стоит, на коленке. На колени стань. Чанд рафтаги бошам? 51 сола. 51 сола? 71 таваллуд. Худи чанд даромадӣ? Баъд якам, дикам 60. Эй, ҳоли ёш буда. А, вообще вы. Садись, нормально. Так? Садись, садись. Так? Вот так. Ну как ты себя чувствуешь? Нормально. Шо, шо. Потом расскажу. Значит, Дома. Дома расскажу. Дома. Какой ток бьешь, не знаю. Какой удар. Тяжелый или легкий. Все дома тебе расскажу. Не переживай. Дядя. Опа. Футболка, чтобы вообще не самолет. Один. На меня. Ай, русская, воспаление, шпирхат, бисок дай. Воспаление? О, воспаление. Багалон шерил колышни. О, махама шахру не фарм. Хорошо. Расслабься. Опа, бисмилля. Другой стороны. Переверни. А? Опа. На спина. Ози посадка мекунӣ калазар. Андрей, сейчас летай. Расслабься, Андрей. Ша. Опа. О, расслабься, расслабься. А. О, о. Расслабь, расслабь. Закрывай. Расслабься, расслабь. Расслабь. Расслабься. Оп. Вот тебе подарок. Там еще. Встань. Свидание. Свидание. Раз. Да, шагать, смотри, как чувствует. Ну как? Хожу. Легче? Вот, вот так, все. Ноги подними. Ноги, ноги сюда, сюда. Вот сюда. Вот так. Вот так, вот так ходи. Так чувствует, нормально? Ну как, Легче? Лучше. Да. Лучше. Отпустила, да? или нет? Не, ну, да. Хай, бародаро, дерсен ки хай чиқашида шифо ҷониби Аллоҳ Ну буд. какую оценку нашему Ози. доктору дашь? Ҳозир 5. 5? Может, 10-балльный? Я к 5 пью. Всё. Ну ты себя сейчас хорошо чувствуешь? ҳозир тавоя, тоза тавоя, ягон вақт чӣ мекунем? Ну, это ж не сразу. Ягон ҷурда мемонем. Хай, бародаро, Худованд нигаҳбонтон бошад. Дастгира фуромӯш наменем, иншоаллоҳ. Лайк, Лайкро подписаться, мезанем. фаромӯш накунед. Ина блогер ди омадаги, Лайк, ака намекунем. подписаться, бародаро, фаромӯш накунед. То надида будам, бовар намекардам. Ба чишмам дидам, ман ака бовар мекунам. 100%. Вы сейчас напишите. Ҳақиқата. Набоши, монда набоши. Чикор кардеса? Бародарам майда майда. Машаллоҳ, хай. Аҳа, да. Чӣ шикоят дошта? Ай дандонуш? Ин бародари азиз аз дандонаш поён дард дорад. Дард. Аз сури воспаление мешавад? Ширини, значит, бисёр мехӯрад, намешова дандонҳоро барои ҳавай. Ай тозаш кунем. Монда набоши, дасто дарда набина. Чӣ гуфтани вай бародаре ки муҳоҷирам, бародаре ки бародарои муҳоҷир ҳастанд, иншолло ки мо ҳам метро Котельники де микрорайони Южный дом 14 да иншолло бо ҳам хизмати. Ай метро Люблино кадом маршрутка мебиям? Ай метро Люблино 872 меояд. 872? Бо ҳам иҷора меояд. Ай метро Котельники маршруткаи 3 меояд па ҳамиҷа. Ай ду метро. Метро Котельники Люблино меояд. Шунидана, бародар азиз? Хай, боз мерем. Маршрутка па ҳамиҷои мора меояд. Хоб, раҳмат. Такрор мекардӣ? Бародар, адреси мо, номери мо 807 926 672 56 59. Суроғаи мо метро Котельники, микрорайон Южный дом 14. Хайри розии Худо бошад, марҳамат, бародарон, модарон, хоҳарон, дар хизмат ҳастем. Аллоҳ ҳам касо барои мо насиб кардааст, иншоалло ки муҳим розии Худо бошад, албатта ки дар хизмат. Ҷазакаллоҳу хайр.